Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро мо якта видео тайёр карда будем. ВАЗ 2107-ра просмотри хуб гирифт ва тасмим гирифтем ки як навор дига фақат ВАЗ 2107-ра ба навор бигирем. Бо як навори нави ҷадид фақат ВАЗ 2107 дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад. ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва занглошаи каналро пахш кунед. раҳмат ба рӯи дастгиртон бардоро. аз дастгири ҳар як шумо миннат дорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинаҳои фурӯшиятонро танҳо дар ватсап мо сурат ва маълумот шаҳрамо кунен. мо дар наворҳои оянда пешкаш хиридор мекунем. бардоро ВАЗ 2107 бинависе, як навор дига фақат ВАЗ 2107-ро ба навор мегирем. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад ки соли бариш 2004 объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш механикай ва дар имрӯз соҳиби шуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камодиву расход надорад. мошин ҳолатш беҳтаринай, сирожна фурӯшия сум дар коршига ба ин сабаб мошина мефурӯшам. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 25000 сомонӣ гуфтааст ки боз соҳиби мошин гуфтааст ки бо усто биёй мошина проверка кунад, савдо мешавад дар назди мошин. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад ки соли бариш 2011 объеми мотор 1.7 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш механикай ва дар амҷад соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камодиву расход надорад. мошин камтарак муомилат дорад, ҳуҷҷат дорад, ҳолаташ хубай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 45000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоам мешавад. савдо мешавад дар назди мошин ва рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошин хона ки доре барои фурӯхтан, дар рақамҳои комментария будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумот шаҳрамо кунем. мо дар наворҳои оянда пешкаш хиридор мекунем ва мухлисои ВАЗ 2107 дар комментария 07 бинависе, як навор дига фақат 07-ро ба навор мегирем. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад ки соли бариш 2004 объеми мотор 1.5 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш механикай ва дар имрӯз соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камодиву расход надорад. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 15500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро соҳиби мошин гуфтааст ки фақат харидори конкретна занг бизананд, беҳуда занг назананд. марҳамат касоне ки харидори занг бизанен бихаринша. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад ки соли бариш 2011 объеми мотор 1.7 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш механикай ва дар имҷа соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документ дорад, утилизатсия дорад. мотор, коробка ҳамаш 100%. мотор инжекторай. мошин сирожна фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 35000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгирӣ кунед, видеоро поделиться кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бумонед ва дар комментария ҳатман мошинаи мехозагитона номуша бинависед. мо ҳамон номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем ва аз ҳар якитон шумо хоҳиш менем ки дар видео лайкҳоро бумонед, комментарияда ҳатман фикротонро бинависед. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Мерседес, объеми мотор 2.0, солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, сӯзишвориш бензин, 4 баллон нави пачка,
задагӣ пусидагӣ ягон камдиву расход тамоман надора, задни камера дора. мошин ҳолатиш беҳтаринай то заҳакай чихеле ки дар камера дидесен ва касоне ки харидоранд бираванай пеш бо усто бибинаша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 47 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоям мешавад. нархи мошин бениҳоят арзонай, састаяниш хубай, мошин тозаи навай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нарша 47 000 сомонӣ мега, боз савдоям мешавад. касоне ки харидорен рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран маълумот барен ва занг бизанен, барен мошинай пеш бибинен. мошин тозаакай беҳтаринай, ҳолатиш ягон камдиву расход надора, ҳуҷҷат дора, солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, тамом, дигар ягон расход намекунӣ. касоне ки харидор марҳамат. сирожа мошини фурӯшӣ бардор Opel хеҷбек мебошад ки соли бариш 1997 абиёи мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин, коробка педашаш механикай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надора, ҳолаташ хубай, ҳуҷҷатош буд шидагай, утилизатсия кардагай, балонош 80%, хадавоиш созай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархша 35 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бимонед ва ҳатман фикротонро дар комментария бинависед ва бардорро дар комментария бинависед ки кадом намуди мошиниҳоро дар наврҳои оянда бимонем. ҳатман номаша дар комментария бинависед.